ассалому алайкум мухлисон ва ҳаводорони барномаи лазиз бо отахони аловуддин албатта аз шабакаи дӯстдоштании Сафина ва имрӯз дар меҳмонии барномаи мо коргардон ҳунарманди театр ва кино ки фикр мекунам ҳаҷнигор умеди Султонмурод хуш омадед ба барномаи лазиз. Саломат бошед, даъвати моро пазируфтеду омадед. саломат бошед шумоам ки даъват кардед. Саломат бошед. Чӣ хеле ки ҳаст мегӯянд ки асос дидор ғанимат аст. Бале. Ин хӯрокпазӣ ҳамаш баҳона аст. Бале. Чӣ хеле аст кори шумо, фаъолияти шумо? Хуб аст. Тинҷ аст? Тинҷ аст. Кор карда истодем, фаъолият карда истодем. Кам ҳам бошад эҷод карда истодем. Бале. Албатта аз эҷодиёт суҳбат фикр мекунам ҳаст дар рафти барнома. Кӯшиш мекунем. Бале. Шумо ин аввалин маротиба нест ки дар барномаи лазиз чӣ мегӯянд иштирок карда истодаед. Албатта медонед ки инҷо чӣ гуна аст. Мисол дар рафти хӯрок мо суҳбат мекунем дар бораи тамоми чизе ки дар рӯи дунё ҳаст. Бале. Дар бораи ҳама чиз. Дар бораи ҳамсояҳо, дар бораи ҳамсинфо, ҳамкурсо. Бале. Хуб аст албатта. Боз ҳамин хел. Хуб имрӯз чӣ мекунем, чӣ омода мекунем ки дар рӯзҳои истироҳатӣ ҳам истеъмол карда шавад, дар рӯзҳое ки шабнишинӣ аст ҳамроҳи ҳамкорон, дӯстон. Бале, Отахон имрӯз як вақте ки коргардони ин барнома ба ман вақте ки занг заду гуфт ки шумо даъватӣ ҳастеду ягон хӯроке омода кунем ки дар ин барнома хуб накарда бошад, ягон хӯроки ҷолиб бошад. Хуб ман дигар роҳ овардам ба ҳарчанд ки ман нафари дипломдор ҳастам дар ин соҳа, ман хондам. ҳамроҳи оила мо як курси махсуси ошпазиро хондем. кам кам мефаҳмем. фикр кардам ки чӣ кор кардан дар кор ки як чизи ҷолиб шавад ва як чизе ки маҳсулоташ ҳозир ки тобистон аст, маҳсулоташа дастрас карда тавонем, дар бозорҳо фаровон бошад ва фикр мекунам ки ин маҳсулоте ки мо имрӯз инҷо ҷамъ овардаем дар бозорҳои мо фаровон аст. Хуб ман мебинам дар инҷа қаламфури булғорӣ, дунамуд, помидор, бодиринг, кадуча ва боимҷон, гӯшт, албатта бегӯшт намешавад ва ҷуворимака. Ҷуворимака истифода мебарем ё ки як дақиқа гирифта хӯрдан гирем? Не, ду донаша истифода мебарем, ду таи дигаша ба фикрам ки барои мо овардан. Якташа ту мехӯри дӯстам, якташа ман. Бале. Саломат бошед. Ва бисёр вақта ки бисёр хӯрокҳои мо бе пиёзу картошкаю сабзӣ намешавад. Чӣ ном дорад? хуб хӯроки мо ном дорад ҷизу биз. Ҷизу биз бо сабзавотҳо, бо маҳсулотҳои тару тоза. Бо сабзавотҳо. Бинандагони азиз, ва чӣ хеле ки гуфтем имрӯз дар меҳмонии мо Умеди Султонмурод ки ҳаҷвнигорам ҳастанд, ҳунармандам ҳам дар театр, ҳам дар кино, ҳам дар телевизионҳо бисёртар мебинем, ҳам дар шабакаҳои иҷтимоӣ, ҳам ровӣ, марде ки 42 ҳунар дорад. Саломат. Бале. Ба як мард 40 ҳунар кам аст, неки 2 ҳунари дигарам доштам. Зиёдӣ, бале. Ташаккур барои 2 ҳунари дигар. Анам 2 ҳунари дигаре ки надоштам, ман кӯшиш мекунам 2 ҳунари зиёдатӣ ёд бигирам. Барои гапи шумо шуда. Хуб биед оғоз кунем. ба мо дар кор мешавад як табақи калон ки мо аввал маҳсулотҳоро омода кунем. Ҳамаша дар дохили як хоб дар дохили як бале. Ҳозир табақи калон мегирем. мо метавонем ки ин плитаро камтар дега метонем ки монем гарм шуда истад. Ҳанамин дег калон бошад хубтар аст. Калон хубтар аст, бале. Ана. Калон барои одамои калон. Калон, албатта. Хуб. Ана барои дег гарм шуда меистад. Дег гарм шуда меистад. Ана ки мо аз чӣ гирем? оғоз мекунем аз маҳсулотҳо, шумо ба ман кӯмак мерасонед. Масалан шумо дар кадом реза кардани кадомаш бо хеле қобилияти ман медонам шумо пиёза ба ман додани. Не, ман пиёза худам мегирам. Худам мегирам бо тантана ва пиёз бо осонтар. ва бо реза карданаш ба як сири худаш дорад ки оби чашмат нареза. ҳоли сироша ба ман гуфтан мегирам дар рафти барнома. хуб сар мекунем, пиёз бошад, ман аз пиёз метавонам. Пиёз ана марамад. Пиёз. Пиёз аз шумо чанд то? 2 3 то? 4 то? 2 та пиёз бас аст. 2 та пиёз кифоя. Пиёз кифоя аст.
ман гирам Хоб. гӯшт. шумо гӯшт Хоб. мешавад. Хоб гӯшт. гӯшта аввал мо метавонем ки устағонаша ҷудо кунем. гӯшта мана ин пардаҳошам ҷудо Мегирем. кардан гирифтан дар Фақат лаҳм бошад. лаҳм бошад хубтар. баъд Хубтар. гӯшта ба фикрам ки шумо геометрия хуб хондагӣ ҳастед. Хай. баъд амуна чоркунҷа секунҷаам бошад мешавад. Мешавад. давра шаклам бошад Бошад, мешавад. мешавад. фақат Фигураҳои фигураи геометрия. Саломат хуб шурӯъ мекунем. хуб, акай Умед, ман мехоҳам оғоз кунам аз савол. Саволе ки фикр мекунам ки дар ҳама ҷо ҳамин савола ба шумо доданд, медиҳанд дар оянда. боз як тамрин мешавад. хуб, аз куҷо ҳамин меҳр пайдо шуд дар дили шумо ба санъат, ба театр, ба кино? мисол ҳар як нафарро як шахсе пайдо мешавад ки вай мебинаду мисол меҳр мебандаду ҳамин шавқаш зиёдтар мешавад. аз хурдӣ аст ё ин ки аз аллакай давраи наврасӣ аст, аз куҷо буд? хоб дуруст. ҳар як меҳре ки пайдо мешавад сарчашмааш аз куҷое ҳаст. аз куҷое ҳаст? Бале. ва ин сарчашмаи меҳри ман ба ин касб, ба ин ҳунар ба мисли шумо аст дӯстам. хоб. чун падари манам ҳунарманд аст аҳа, ва шодамон падари шумо ки ин қадар дӯсташон медоштем. фикр мекунам шумоам падара дида ба ин касб бале. помондед. Албат. ман ҳам ҳамин тавр. аз омони кӯдакӣ орзу мекардам вақте ки падар ба театр меовардан, ҳанӯз кӯдак будам, мактаб намехондам. аз ҳамонҷа намоишҳое медидам, бозиҳои ҳунармандое медидам. аз ҳамонҷа меҳр дар дил ҷӯш зад ва мактаби миёнаро тамом кардему. бо як по аввал модарам мехостанд ки ман гуфтанд ки хай биё ту табиб шав. баъд бо ман апоам ба бизнесмен шав, тоҷир шав. ягонҷоя хони ки ман гуфтам не, ман касби падарам интихоб мекунам, актёр мешавам. яъне интихоб кардед касби актёрӣ? хондем. ана дӯстам пиёза Хоб. хоҳе ки оби чашмат нарезад, Хай. бо табассум реза кардан дар кор. оби чашмат нарезад. оби чашмат намерезад? агар оби чашмам рех, ин аллакай мешавад ашки шодӣ. ашки шодӣ. яъне ҳамин хел сир дорад. саломат бошед. ва баъд гуфте ки мактаба бо тантана тамом кардеду ба Ба донишкадаи донишкадаи ҳунарҳои зебо, давлатӣ. донишкадаи давлатии санъат ва фарҳанг ба номи устод Мирзо Турсунзода бале равон шудем. омадед дар онҷа фикр мекунам барои шумо душвор набуд дохил шудан, аллакай таҳкурсӣ доштед? хай ба ҳар ҳол масалан нафаре ки аввалин бор ба болои саҳна мебарду дар рӯпарӯи ту инқадар ҳунармандои бузург шудагианд, то аз имтиҳон мегиранд, ба мисли шодравон ҳабибулла абдуразоқов, яъне устод ҳаваймурод розиқов. бале, устодо вақте ки дар рӯпарӯят мешинанд, албатта барои як ҷавон душвор аст. худатро гуҷое гум мекунӣ, лекин хай кӯшиш кардем ки имтиҳонро супорем бо сари баланд ва споридеду? супоридем ва номи баланди донишҷӯиро сазовор гаштему, хондему, тамом кардему. ки буд устодо дар онҷа устоди шумо? хоб роҳбари курси мо шодравон ҳабибулла абдуразоқов буданд. бо ҳамроҳӣ унҷо як муддат буд, як камтар қамариддин мирзоев ба мо дарс гуфтанд ҳамчун ёвари устод. хоб. ва баъдан устоди мо буданд шодравон ҳунарманди мардумии ҷумҳурии тоҷикистон устод исо абдурашидов. шодравон шералӣ абдулқайсов ба мо дарс гуфтанд. хоб ҳунармандои беҳтарини ки бо номашон гирифтан ифтихор мекунем. бале. худамон худоро шукр ба мо дарс гуфтанд, аз ешон дарс омӯхтем, ҳунар омӯхтем. беҳтарин ташаккур беҳтарин мегӯем. давраҳо. гуфтед ки устодо буданд. баъд аз хатми донишкада омадеду як бора ба театр? хоб мо курси театри ловутӣ будем. ловутӣ, бале. мо курси театри ловутӣ будем, омадем он ҷое ки падар тамоми умр онҷо кор мекунанд. ҳама буду шудашонро дар он театр қағозеро сарф карда истоданд ва мо ҳам омадем ба театри ловутӣ ва муддати солҳои дароз онҷо кор фаъолият кардем. ва медонам ки камбеш коргардонӣ ҳам мекунед? хоб коргардонӣ ҳам мекунем, чун зиндагӣ аст. анамун
42 ҳунаре ки гуфтед این یکیش якеаш аз ҳамон ҳунари коргардонӣ аст ки намедонам дар куҷои дили ман будааст дар куҷои ҳамин ҳунар будааст ва мо ҳам пеша кардем ки кам кам ба корҳои коргардонӣ даст намеҳем. бале саломат бошед. хуб умед шумо кадом намуди ошхонаро яъне зиёдтар дӯст медоред? ҳаст ошхонаи итолиёвӣ, ҳаст тоҷикӣ, ҳаст қариб ҳамин тоҷикию ӯзбекӣ монанд ҳастанд, дигар ҳаст русӣ. кадом намудаш зиёдтар махсус? дӯстам ман хай ба чанд ҳамон ошхонаҳам рафтем ки масалан хӯрокҳои ба ошхонаи хитоиам рафтем. Xitoyi, бале. хӯрокҳои хитоӣ, ба ошхонаи туркиям рафтем, ба ошхонаи итолиёям, ба ошхонаи русиям. лекин дар бисёр ҷоеш ки медонам вақте ки ҳамон вая мебиёранд ҳамои номгӯи хӯрокҳо аст ку баъд мехонӣ онҷо хӯрокҳое ки номош барои мо мардуми мо ношинос аст ку бисёри номош. баъд ман мехонам баъд тарафи ҳамон пешхизмат мегӯям ки гӯш кунед ягон авқот надорем шумо. яъне ки мо дар оилаи тоҷик ки таваллуд шудему аз ширчою аз оши палаву аз қурутову аз дасти модар ки хӯрдем дигар ҳамон дар хуну раги пӯсти мо шишт. мо аллакай дигар чизе ки бошад мегӯем ки як хӯроки тоҷикӣ бошад. масалан меравем дар баъзе ошхонаҳо аз ҳамин помидору бодринг як хӯришҳои хуб ҳархела омода мекунанд. лекин мо мегӯем ки якта шакарову ку биёр, як шакарои тоҷикӣ ку биёр. яъне ки ин аллакай маззаашу гуфтем ки дар даҳони мо чиштааст. аз ҳамон хотир ман ошхонаи тоҷикиро, хӯрокҳои тоҷикиро, шакарову қурутову хеле хӯрокҳои тоҷикиро мо истеъмол накунем, шикаи мо сер намешавад. бале ман муддати 5 моҳ дар Федератсияи Россия дар як ошхонаи калон кор мекардам онҷо. хоб онҷо ман ошпаз будам, ман сих кабоб мепухтам. шумо ҳунари ошпазиам доред яъне? хоб гуфтам ку як муддат ман хондам, як курсе хондам, соҳиби дипломи ошпазиам ҳастам. хоб ҳамонҷа рафтем, баъд дар ҳамон ошхонаи ҳамонҷа зиёда аз 35 намуд хӯрок мепазанд. онҷа як ошпазе буд ки 35 намуд хӯрок мепӯхт. лекин ман ҳар вақт мерафтам ва мегуфтам ки хай ин хӯрокота якборӣ чашидам ҳама бамаззаву як бринҷова кун. тоҷик буд. ва мегуфтам як бринҷова кун, ёд кардам бринҷоваи тоҷикира. ё мерафтам мегуфтам ки қурутовам онҷа доштанд. хай қурутова онҷа афсӯс ки чака набуд дар онҷа. қурутова бо чӣ мекардам? бо сметана. қурутови ширин мешуд. мегуфтам ки баъд оилама гуфтам ки гир дар хона чака тайёр кун. аз ҷурғот чака тайёр кун. баъд ваҷ гирифт чака тайёр кард. яъне ки қурутову баъд чия гарцуза ёд мекардам. яъне ки хӯрокҳои тоҷикӣ инқадар ёд мекардам ки хӯроки тоҷикӣ мешуд. ама як бринҷовае кард, ман 2-3 рӯз ам бринҷовае фақат хӯрдам. мегуфтам ои гӯшт хӯрана, казанкабоб хӯрана, шашлик хӯрана, сихкабоб 15 намуд сихкабоб дорӣ. мегуфтам не, ман ҳамин хӯроки тоҷикия ёд кардам. сабук бомаза. бале баъд ҳар вақте ки хӯроки тоҷикия мехӯрӣ баъд ҳис мекунӣ ки ту дар хонаи дар ватани бӯи ватан, маззаи ватан. ин як кайфияти худаш. саломат бошед. ва ана манам ҳамин хеле чоркунҷа, секунҷа, баъзан росткунҷа, мешавад. маълум ки геометрия насбале ҳамаи намуди фигураҳои геометрӣ дар ин ҷо дида мешаванд албатта. хуб чикор кунам боз ба шумо кадом намуди сабзавот? хуб сабзавот ана картошка тиед ман ба картошка хай картошка бошад зиёдтар бошад дона зарар намекунад 4 тан бошад мешавад. хай ин вобаста ба чанд нафар меҳмон дорӣ ё чанд нафар бояд ин хӯрока истеъмол кунӣ, вобаста ба ҳамон маҳсулотро омода мекунӣ. ман медонам барои чӣ шумо чӣ мегӯянд ҳунари ошпазиро яъне гуфтед ки таҳсил кардаед, яъне доред маълумоти чӣ мегӯянд ҳамон сертификат ҳаст. ин ки шуморо гуфт? завҷатон? не, ман худам
نه نه من تمام بعد برنامه با میگم که نه راستی گپ کم کم که همه با کارد و تختچه و با محصولات که سر کار میگرفتیم خب بعد همین خیلی که یک روز ایستادم و زوجم دیدم که در روشخانه هیچ که بغیر از خودم نیست هر روز بعد دیدم که هیچ که خوراک نمیکنن بعد گفتم که بیا من خودم همین کارا با دست گیرم جنگ و جنجال نشود خوبتر است که البته کی خوراک شد کی میشود پرسیدن نمیشنیم خیلی خدا نکنید خب کارتوشکا هم نگفتنم اومد که همین خیلی 4 کنجا 3 کنجا خب کمتر کلانتر ریزه میکنید خب بعد خلاص با اویلم گفتیم که اویلم هم میخواست که چند نمودی پیتزا رو راستی گپ یاد گیرد از همون خاطر رفتیم و یک جویا همراه اویلم و یک جویا خوندیم خوب بود خوب است یعنی دوستانی بود که صاحب دیپلم شدیم معلوم شدیم خیلی چیز یاد گرفتیم چیز یاد گرفتیم سلامت باشید و فکر میکنم که امروز همین خوراکی که ما همراه شما آماده میکنیم از خوردنش کس چی میگن سرشوی نداره خیلی اینا با فکرم که بسیاری آشپزا باید همون چی میگن با اصطلاح گارانتی میگن روسو یعنی که بسیاری آشپزا نمیگویند که خوراک من بامزه است انیخ بامزه میشود وای اکو چی میگن همون چی قدری که مهر و محبتی که در همین خوراک پختن که تو هست چقدر که گفتید پیاز رو با تبسم بله همون خوراک هم که با تبسم با یک مهر و محبت آماده کردی خیال میکنم که همون بامزه میشود سلامت باشید و میدونید بسیار یک ژانری نو هست در ما یعنی بود سالهای پیش استاد عبیدالله رجبов میبردند ژانری استنداپ монолог یعنی یک نفر در صحنه بله монолог که میدونید باز بعد از چندین سالها باز از نو زنده شده ایستاده است همین ژانر که شما هم یک سهمی خودتون را گذاشته ایستاده اید چون که تشکیل کرده ایستاده اید همین گونه محفل ها شب نشینی ها یعنی خوب است همین چیز همین پیشنهادی که بود از کجا بود یعنی شوق ذوق برای خب یعنی دوستان نگاه کنید ببینید که وقتای اخیر زیادی صحنه های مثلا ما اگر خواهیم برای مردم فراغت بخشیم مردم خندانیم بله شوخی کنیم بسیار یک ژانر در ما بسیار رفته ایستاده بود یعنی که صحنه بازی میکنی در آخر صحنه اون گپ آخرین رو میگویی از کامپیوتر یک خنده میمونی و همین یک ژانر زیادتر بود در ما نه همه هجنگارو قریب همین ژانر رو ایستاده و اینا گفتید که وقتش بود که شادوان استاد عبیدالله رجب گفت یعنی که در هر ژانر بعد من دیدم که یعنی که همین ژانر مونولوگ خونی یعنی همین ژانر استنداپ در ما گویم که قریب که نیست بعد همین خواستیم که همین نمیدونم آهسته اول یک شب نشینی رو تشکیل کرده یک نفر دو نفر رو یافته همین ژانر را زنده کنیم خوب است خوب است برای که در دیگر تلویزیون ها در دیگر مملکت ها این ژانر بسیار خوشروی استفاده میبرن بسیار بافیر و مردم هم بسیار جلب میشن برای بالیدن و من توصیه میکنم که شما هم همراه ما خوش شوید البته سلامت باشید و میدونید این بسیار بعضا وقت خوب است بعد از کار مثلا مردم ما نوبسته از کدام کسب کدام هنر کدام چی میگن سفره کسب شو نوبسته از کدام کسب مردم ما بسیار نغز میبینن نشستن و همین یک فراغت کردن و بله از همون محیط کاری یک کمی باشد کم بیرون برون بله چون در کار مثلا کار و کسب مثلا راننده بله روزی دراز من مثلا راننده اتوبوس روزی دراز روزی هوا گرم روزی دراز در سر چنبرک ماشین 1001 نفر میبراید 1001 نفر فعل خاراکتر خودش دارد ایناش تیز کن ایناش اوستا کن کاندیشنر تا مون در تا کشو در تا پوش یعنی که 1001 وای خسته میشود این یک کسب ما گفتیم مثلا میگیریم میلیسا
шаби дароз шаби рӯзи дароз дароз масалан бедор хобӣ мекашанд барои Бале. амнияти миллат барои Тинҷи оромӣ оромӣ, тинҷи бале. оромӣ яъне ин хона мебиёяд ӯ ҳаққи фароғат карданро дорад Дорад. ва мо вазифадор ҳастем ки ба ҳамин нафарон мо як фароғате бахшем чун ин Бале. касби мо аст Бале. аз ҳамин хотир мехоҳем ки нафарое ки бисёртар ман ҳамин чиза мехоҳам ки нафарое ки аз кор мебиёянд хаста шуда ҳамин барномаҳои моро бинанд як каме ҳам бошад фароғат бибинанд хай баландам нагӯяд не ки ба дури дилаш ақаллан як раҳмат мегуфтаист ки як фикром дигар тараф шуд як фароғат каба ҳамин табассум дар рӯяш пайдо шаваду ҳаминаш кифоя аст бале саломат бошед ман гӯшта реза кардам чӣ хеле ки шумо гуфтед устухонҳояша нагир хоб сабзия ман ба метед сабзӣ бале чанд дона сабзӣ ду дона сабзӣ бошад мешавад мешавад кифоя аст ки зудтар пазад мулоимтар пазад мулоимтар шавад хушхӯр шавад хоб ҳамин хӯрокпазирам метонед ҳунармандӣ мекунед ин гапи ҳамин шумо будааст ман ҷуворимакая мегирам Ҷуворимака? шумо боимҷона гиред боимҷонам ба мисли реза кардед реза кардам боимҷон помидор шумо ман ошпаз гуфта ин қадар воҳимат дорам леки шумо аз мана тезтару зиёдтар кор Не, шумо бидед. инҷа ҳар ҳафта барнома доред Барнома, бале. аллакай вай даст не Одат ба кардан. ҳар ҳол шумо ҳам картошка сабзӣ пиёз қаламфури булғорӣ ман фақат ду се чиз ин ҷуворимака инша иваз иваз кунем калонтараша гирем ҳам калонтару ҳам донаҳояш пуртар аст яъне барои чи ин ҷуворимака яъне вақте ки мо ҳозир хай мебинед чӣ гуна омода мекунем ин як таъму маззаи худашро дорад бале як таъму маззаи хеле аҷоиб дорад худаша дар ҳамин хӯрок дар баробари ин маззае ки аз ино мебарояд бони як маззаи дигар зам мекунад бале. боз ин хӯрока ба зеб мекунад бале ман аз фурсат истифода бурда яъне ин ҷуворимакая ана ин гуна ба таври даврашакл даврашакл ман бала аз фурсат истифода бурда ҳамун ҷуворимакае ки донаҳояш камтар буд ҳамуна хӯрда истед вая ба шумо додаму ана зиёдтараш мондем чӣ хеле ки шумо гуфтед бояд мо дуташа гирем дар дегу дуташа худамон мо гуфтем ку дута барои дуташа мондем ва дуташа аз мо барои ман наша мондем ки нашуд ҳеҷ гап не пешдастӣ кардем кар бале меандозем аз ана ин кадуча кадучаи гуфтагӣ чӣ гуфтагӣ хуб аз фарзандо ягон нафар интихоб кардан мехоҳанд интихоб кардан не не ин тавсияи худи шумо не ман тавсия не ман ба ман вай надодам ман озод дар интихоби касб фарзандон мехоҳам ки озод гузорам як нафараш мехост аввал ҳамун як меҳрдоди ҳамун бачаам ки ҳозир вай ошпази бисёр номӣ аст хуб дар як ошхонаи калони дар федератсияи русия ҳам инҷо таҳсил мекунад ҳам ошпази калон аст як 35-40 намуд хӯрок мепазад бале ҳамун як вақт гуфтам меҳрдод чӣ мешавӣ калон шавӣ актёр ин ман гуфтам хай актёр хай бинда инами хе азоб хоҳӣ ранги мо бале инами хе шабҳои бехобӣ хоҳӣ инами хе чизо хай хуб интихоб кун ман озод гузаштам чун ман худам каси падарро интихоб кардам шумоам яъне барои ҳамун манам озод гузоштам бале баъд не баъд дар рафти зиндагӣ баъд ҳамин хел шуд ки вай бачаам калонтар шуду бузургтар шуд дигар чӣ хеле ки вай накард таваҷҷӯҳ накард таваҷҷӯҳ накард баъд дар масъалаи ҳамин хӯрокпазия ки таваҷҷӯҳаш зиёд шуд дигар манам дастгирӣ кардам гуфтам биё паз хӯрока ба ман яъне ки касби мо мешавад рӯзе ки ту масалан маблағ надорӣ хӯрок хӯрда наметавӣ мешавад ин хел рӯзо лекин дар касби ошпазӣ кам мешавад чун ту фақат дар дуруни гуфти вай нонот фақат дар даруни рӯған аст яъне ҳамавақт шикамат сер аст саломат бошед беҳтарин хоб ман кабудиро реза мекунам хоб кабудӣ чӣ ҳастем дар ин ҷо ҳаст укроп фақат укроба танҳоро шумо реза кунед дигар ин райҳон хоб ана ин гашнӣ не ино лозим аст ино мо чӣ мекунем дар ин ҷо мемонем дохили инҷа укроба барои болояш барои болои хӯрок майдаи хушрӯ реза кунем майдаи хушрӯи саломат бошед ва
хуб ана хуб ана ки дӯстамо ин боимҷон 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 ҳама инро дӯстони азиз кам кам ҳамахел мезирбонем медонед мехоҳем сухан кунем суҳбат кунем аз он орзуҳое ки шумо доштеду амалӣ шудаанд имрӯз чӣ буданд ҳамон орзуҳо аввалин ки мехостам ҳунарманд шавам актёр шавам шуд бале хуб мехостам ки дар ин роҳ кам кам маро шиносанд худоро шукр шуд кам кам мешиносанд хуб орзу доштам ман дар оила якаписар ҳастам падарамам якаписарам якаписарам бале ва орзу доштам ки ду писар дошта бошам худоро шукр ду писар ду писар дорам ду духтар дорам яъне моши биринҷ ду духтар ду писар боз дигар барои як ҷавонмард чӣ дар кор аст ин қадар орзу фақат шукрона кардан дар кор аст зиндагӣ кардан зиндагӣ кардан дар кор аст зиндагиро албатта. пеш бурдан дар кор аст дигар Хуб. чӣ мемонад Хуб. ана ина дӯстам чикор кунам ина реза кардан дар кор нест ина инамин се қисм кардан дар кор тамом бед фақат дар ин ҷои қисм вай калон шуда се қисми калон калон кунед тамом хуб ана акун дӯстам алова камтар паст мекунем оташа Болам паст, не паст кардем мо шуд паст бас кифоя аст кифоя аст хуб паст кардем ана акун дӯстам чӣ кор мекунем қаламфури булғориро қаранфури булғориро булғориро мо гирифта дар бурваш дар булғояш мерезед мерезем ана қаламфури булғориро дар бурваш мерезем ана михел барои зебогӣ ҳам ҳаст барои мазза ҳам ҳаст дигар намекобем ина Дигар намекобем. дигар намекобем хуб анам гашинчӯра аз дасти сар ошпаз мегирем саломат бошед хуб инам дар болояш инам хел мемонӣ мегузорӣ мегузорем ин ҳам зебогӣ медиҳаду ҳам мазза ҳам мазза лекин агар имкон бошад камтар камтар бале камтар ки хуб мо унҷа ку сабзавот бисёр дорем маззаш Бале. дигар нашавад бале хуб ина мондем ана ин чеснок сирпиёз сирпиёз ду дона агар ина бед не инам ина фақат ҳамиҷаша гирифтан дар кор тамом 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 хуб ино сабзавотҳо ҳамааш шуста омода бале бале ҳама шуста тайёр карда омода кардем ина анахи дута дар дарунош мемонем хуб Бале. хубми бале ана дӯстам як такта ана акун аз ин ҷувори маккаҳоя Аҳа. мо якта якта анахел мегузорӣ мегузорем ҳамаашам хел пур ана ин як маззаи фикр мекунам ки худаш агар барорад хӯрок бисёр болаззат мешавад аз бале маззаи баъд ин ҷо. хубии хӯрок дар чи аст ҳамин сабзавоти ҳамин чизе ки мо истифода бурдем ин ҳозир фаровон дар тамоми бозорҳои мо Бозорҳо ҳаст ҳаст. арзон ҳама гуна сабзавот ҳама баъд фоидаовар аст бубинед ки Бале. чӣ қадар чӣ дорад ҳама ин фоидаовар аст витамин витамин дорад ана акун дӯстам ина мо давонашро мепӯшем ҳарораташ ҳамқадар ҳарораташро баланд мекунем баландтар мекунем баландтар мекунем барое ки ҷӯшад баланд бо баланд баландтар якта ана ҳафт кифоя аст баланд кунем бале бояд 30 дақиқа 30 дақиқа бояд бинандагони азиз дам хӯрад бале дам мехӯрад 30 дақиқа баъд аз 30 дақиқа хайр мечашем кари мебинем чӣ шуд чӣ нашуд хуб бале бинандагони азиз чӣ хеле ки гуфтем имрӯз дар меҳмонии мо умеди султон мурод ва барои мо омода кардаанд истодаем ҳоло ҳам 30 дақиқа пас омода мешавад ҷизу биз бо сабзавотҳо ки фикр мекунам бисёр болаззат аст бо як чӣ мегӯянд тарзи хоси ҳамин худашон омода кардан ҳунари ошпазиам доштаанд на бале албатта баъд дар охир мечашем маззаша як ба як ба шумо фаҳмода медиҳем хуб бинандагони азиз ҳамин хӯроки мо ҳам каме интизор шудему омода шуд Бале. бисёр як бӯи бомазза аз худаш бароварда истодааст тамоми студияи барномаи лазизам биед мебардорем декати мебардорем бале аз дарунаш аз мебардорем дарунаш мебардорем чизе ки он чи ки коштем ҳамуна бардоштем бардоштем Хуб. саломат бошед
дасти мане дасти пирои ошпазои عزیز номдор. بزرگوار. آها سلامت باشید خب ҳолам چی؟ ҷӯшидаи шудааст. شده شده است طبق خب. طبق من آماده میکنم در اینجا آها طبق کلون خب خب منه بینید گوشتش بینید و کارتوشکاش بینید و بسیار بامزه خب намедонам акуни маззаш чӣ хел омад маззаш шумо ба мо метиҳед البته که چون من- بامزه است чӣ қадар зиёд шид ки ман ин хӯрока накарда будам وای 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 این خیلی گوشتش بینندگانی عزیز این به دهان میپرتوید دهان آب در دهان آب میشود بله бале бале ман гуфтам ки таъриф накунӣ баъд бин дӯст بله таъриф кун کردن گیر хоб خب انا ана ина гирифтем хоб امید سلطان مراد هم کندکاری هم میتوانند هم رسامی هم میتوانند ҳам пориам هم метавонам آشپزی هم میتوانند بله بینید معلوم همش معلوم хай ҳама ин касбҳоро ёд гирӣ чӣ мегӯянд муҳтоҷ намешавӣ ба касе بله муҳтоҷ намешавӣ кори дар кор бошад мегирӣ ҳам кора худат باید کردن میگیره кардан мегирӣ бале بینندگان عزیز چخل که گفتیم امروز در مهمانی ما امید سلطان مراد حجونیگار کارگردان آشپز معلوم شد از این خوراکی که امروز برای ما آماده کردن و خوراک آماده کردیم و در طبق برداشتیم و یک خورش بسیار تاجیکانه شکرابی шакарови худмон بله شکرابی خودمون آماده شد بسیار یک дар охир боз ана ин برای زیباگی ҳам барои зебогӣ ҳам барои таъмаш аз کبودی ها боз ҳамун آن اکنون وقتی چشیدنش رسید بینندگان عزیز میچشیم و یک به یک مزهش به شما رسانیده میدهیم خب بینندگان گرامی لحظه بسیار حساس برای ما و برای اکای امید چشیدن чӣ хӯрок буд нашудам البته чӣ хел омадааст маза با مزه همهش در جوش نمکش هم مزه шумо ҳамин қадар бомаза хӯрдед ки манам кани як қошуқ بای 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 خیلی در فیلم های سیوزی همه خیلی بود یک استیلایی رو وقتی خوردنی خوراک بای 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 میتونید انتر بله خب وقتی خورش هم خورش فراموش کردن لازم نیست خب بینندگان عزیز میتواند که در خانه همه خیلی خوراک و همه خیلی نمود рост дигар дӯстони азиз Арзе ки? чанд бор дигар тайёр карда будем дӯстам ба фикрами хел бомаза набуд барои чӣ барое ки ман унҷа вақти тайёр кардан худам танҳо будам касе набуд ки суҳбат карда баъд ба фикрам ки он вақт камтар илҳом набуд чӣ хеле буд ки қошқаво карда ман хӯрокам омода кардам ҳозир мо бо خنده با صحبت табассум бо суҳбат бо як меҳру муҳаббат омода кардем ба фикрам камтарак سلامت маззаш хуб омадааст سلامت باشد چه خیلی که گفتید хоб باید خوراک با خنده با تبسم پخته شود با مهر با محبت بله. با صحبت سلامت باشد ҳамин хӯришам хӯриши наст хӯриши отахонский ای سلامت باشد البته با توصیه хӯриши شما отахонскию кабоби умецкий امید کی سلامت باشید خب بینندگان گرامی چه خیلی که گفتیم امروز در مهمانی ما هستن امید سلطان مراد حجونیگار کارگردان هنرپیشه تئاتر و کینو که بسیار خوراکی با لذت آماده کردن خورشی با مزه آماده کردن یک صحبت خیلی خوب داشتیم بسیار صحبتشون بسیار گرم است بسیار نفری هستن که زنده دل خوش گفتار خوش رفتار رحمت سلامت باشید محمد تشکر که شما دعوت ما رو پذیرفتید و اومدید با برنامه ما بسیار خرسند شدیم از دیدار شما سلامت باشید تشکر که دعوت کردید امکانیت است بله که در همین گونه برنامه‌ها یک نفر میتواند یک هنرش سنجد بله هنری مثلا آشپزیش را که همه مردم آشپزی کرده نمیتونند همه هنرمندا لیکن دعوت میکنید میبینید هنرشون رو میسنجند با یک کسی دیگر میبیند ذوقش میکند با اون نفر میگیرد آماده میکند بله سلامت باشید
ва чӣ таманниё доред барои бинандагони телевизиони Сафина? бале, барои бинандагони азизи, барои тамошобинони азизи телевизиони дӯстдоштании Сафина, орзуи ман ҳамчун як ҳунарманд ҳамин аст ки аввал орзу мекунам ки ҳамин тинҷои оромие ки мо дар ватани азизамон дорем ва ин тинҷои оромии худо пойдор бошад. баъдан орзу мекунам ки дастурхони хонадони ҳар як нафар тоҷику тоҷикистонӣ пур бошад ба мисли ин дастурхони мо. ҳамеша болои дастурхонашон ҳамин гуна хӯрокҳои бомазза бошад. зиндагиашон ба мисли ин харбуза ширин шавад, ба мисли ангурҳо бомаззаву болаззат шавад, ба мисли ин шафтолию себҳо зиндагии мо шумо тамошобини азизи мо зебо шавад. баъд орзу мекунам ки ҳамеша сиҳатманд, саломат бошед. Саломат бошед. Манам аз фурсат истифода бурда ба шумо боз як бор дигар миннатдории хешро баён мекунам аз номи худам, аз номи тамоми аҳли кормандони телевизиони Сафина ва бинандагони азиз, ба ҳамаи шумо таманнои онро дорам ки мехоҳам ҳамин хел дастархонатон пур аз файзу пур аз баракат бошад, таби шумо ҳамеша болида бошад, дар хонаи шумо ҳамин хел фазои хонадони шумо пур аз ханда бошад, пур аз чӣ мегӯянд хушбахтию хурсандӣ бошад, меҳр бошад, муҳаббат бошад ва бо барномаи лазиз бо Отахони Аловдин бимонед. Хайр, то барномаҳои оянда. Хайр, мо рафтем. бале.